Салом алейкум, я бор дигар мардум ама каса созаем бардаро гуфти гапо гап ҳаму гап чаб ҳам бозор да мо фир додагем карочи бардаро кадам ҳамин авори мора тамошо карда са чӣ ком мекунед ё видеоро якум стоп кунед як дона лайкҳоро бизанед барои додарактон ҳамин лайкҳотон чанд қа зиёд шид мо старатса мекунем мошини нархҳои дастаст ва арзон мепартонем шумо хабардор шунед харидорӣ кунед бардаро ҳамин дастгирии шумо пешравӣ мо мешавад чанд қа мо пешравӣ кардем бо ҳамун қа мошини арзон зуд корои темпи кора сахт мехапем ба ҳамин хотир бардаро кадомеда чӣ намуд мошини маъқула бизати навнаисен худо хоҳад бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро ба бисёри вақт дар ҳар мақсад сёмка мекунем хулас бардаро ма садқа кадомеда айбози инав чиптар харидорӣ кардагӣ нестем бидуни айбози ҷои хутона гуфти гапҳо занед ки нах як начиптамо чиптаатон 10 та бигирен як та туҳфа ҳаматонда омад бардаро насиб боша бо автои дигар бинависен комментарда миёем мошинаи нархҳои зур якачин када ҷудо мекунем барои шумо злова наватам дигабон мошад бардаро як бора якта дта сета чорта панҷта шашта хачибек бардаро як бора ҳамаша ба навор мегирем солоша мегум соли иш чанда яка иш 1994 сол иш 95 96 96 сол иш чанда 96 сол ё ҳамаш дигар 96 ано хулас ина бардаро гидошон я чарх мезанем фақат лайкҳоро бизанем чиста барои шумо оптун савдо гов савдо иш опел седан ай бардаро марамат ҳолати тараф талпаи гуфти гапо сидано бардаро марамат ҳолати салонош як моторошон шарт нест авикамашон тайёрам бардаро хулас марамат ҳолати мотор як шаш пласои бардаро марамат ҳолати ишам спрайт свет бардаро ҳолати фартуки пешно зада чашкош кафидагӣ нест рафтем як гирд чарх мезанем шумо фақат ҳамин ду дарактона падешка кадам мегирен чанд қа падешко лайкҳо зиёд мешаванд қастаратса мекунем наворои хуб партоим бардаро марамат ҳолатҳои салоношон хай бо дальше меён ай пеш мебинем бардаро ҳана иш боша иш солиш чандай иш 10 мо уҷа 10 мо танировка утил ҳама чӣ шуда танировка панировка гап хабарш қадидай уҷатош гуфти ҳами якаки худиш 10,000 сомон ай мароз як ҳолати салоншо мебинем чиба дарошама хиёл карде губкават кардаги яки кабутак зур даё марамат як ҳолати чашкои пеш марамат ҳолати фартуки пеш иш боша 96 сол свети вишнев иш чанд қа танировка уҷа дора 6 мо танировка уҷа дора бардаро ака бардаро мақсадира ҳар як тайра ҳовикини осонкини нест багаж мотор исус миёнат ве канал беҳад осон нест да мақсад як одам меган сёмкакини че хеле бениҳоят қин мешавад бе мотор иш поли мотори астраҷӣ задаги аё иш 94 аё иш 94 сол дискачои спис камтарам крилиш кор доштаи бардаро хулас нархошон або диққат гӯш кунем бардаро 37,000 сомонӣ боз муомила мешавад бардаро рақамота бугу 07 222 1234 марама рақамо зер намудай занзан алоқада бурен омад бардаро мерседес хулас 202 кузов бардаро сечкачаи абёни комплектатсияи классик кузуфи зур қати мошин гарен тозаи бардаро ака бениҳоят таъриф кардан марҳамат як гирд чарх мезанем бардаро марҳамат хай тана шиша краска талаб нест чӣ хеле ки дар навод дестем марҳамат дискачои капакои заводскои 4 балнакиш нав мошин бернаш кор надора бардост хай ҳолати кузовша мебинем харидоро бошен алоқада бурен марҳамат отсекои қафош марҳамат ҳолати қафош нозада яки чашкош напанав дай бардаро ку и парашон нав кандаш намеша ялав дидаш мешава тағораша десен чӣ састани хуб дар кузов чашкош бардаро кафидагӣ варид надошта ба дили пир биёен устодтон қади харидорӣ кунем бардаро марамат як иде чарҳодем дар ин ҳолати салон дарои қафурӯшидем марамат салонакиш тоза потолокшам бад нест
безключовой доступ дошта. Хулас, шток прибори колсадор дошта бардора 1200 коробка механик 14 ченҷо дошта, асьер ҳам дошта. Сами главне ами асьер дошта. Асьер чизи дар кори. Капо чои кака. Люк ҳам дошта бардаро. Марамат ҳолати фартуки пеши мошин то заводской печатои худиш истодагия бардаро. Фуки мошино зада пластмассо ҷошда бахшака тарафи. Чашкой пешам варид надора. Кузовиш на самом деле зулда. Бахша коя тараф бесен. Нарш боша чанд сум тағо? Я арзон тар бугу тағо ҷон. 60,000 сомон боз муомила меша кадом испет кна ош шава. Шара камо та бугу ака? 93 333 93 333 05 55 марава рақамо зер намудаи алоқа даброин бардоро. Бардоро бисёри мардум хундаи аванти MD хоҳиш мекардаи на марҳамат айсир хишсаркадаги то мокри асфалту сафедиш як бура чортоз як бура ҳамаша сёнка мекунем. хай мошино вагонан тозан нугаштан мақсад тайёрам. Солошон не ки ҳамаш 14 15 доран ака байнда. Не ҳамашон 14 солошон ҳамашон 14 мошино вагонда. Марҳамат не айсирчаш гуфт дига поя мегардим тамошо мекунем. хай тозан бардоро поли наворотан неша тамошо кадесан уже бардаро. Марҳамат ҳолати салон салон кожни салон мешан ё паталошон тоза. Марҳамат ҳолати да пишко. хай пол наворотан бардаро уже дига ҳарията регировка бакаво исусша нақл накунем меша. хай шоз куфтисан як гир шарх мезанем. инешам свети мокри асфалт. да Мароз як ҳолати салони иша тамошо мекунем. Мақсад поли наворотан бардаро 14 электро детарафа мотору коробка автомат абагириф сидени климат контрол. Нешам 2014-15 бардаро ҳамашон як расветкан бардаро. ина сафедча нишон метам. ҳамашон пашти ахиран хайр зависидай светошон фарқ мекунад тамом бардаро. давай Марҳамат як ҳолати салоншон бинем дар рӯи қафо электропакет. хулас ози ҳолатҳои нархошон мепурсем бардаро. ина оптнан гуфти гапо биёен ай пеш қатъи устодтон харидорӣ кунед. акайра чанс мемонем киҷо шиду ака? чанс мемонем ака? 96,000 сомонӣ боз муомила мешаванд. рақамо табугу ака? 901 33 32 39 05 марҳамат рақамо зер намудаи занзани алоқа даброни лайкҳо дастгиро фаромӯш насозед. бисёри мардум ростӣ савол метаванд ки намешавад ками ноҷунбида гапзанӣ не шеринар. мо агар наҷунбем агар кор пеш намерава. марҳамат бародаро старт бозии 45 нави химона сар додем. метонен айҳози чекотона партофтан гирен айҳози ҷоҳотона бигирен ки миқдори чипто уже камуш мондагия. чӣ хеле ки бардаро медонем бозии мо ҳар ҳафта гузаштаиста ба дастгирии беҳтарини шумо бардаро. хаяко овозои моро аҳамият натем овозои мо камтар гирифтагия. главни важни иҷава нестам важни шоҳиҷоизотона. чӣ хеле ки медонем бардаро дар шоҳидии мову шумо старти бозии пешинамона гузарондем. бо ранги ҳарвақта кадоме шоҳиҷоизаи мара бурд мекунам мебарам дар дари хонаш мемонам. овозои мара бардаро аҳамият натем овозои мо гирифтагия ҷама важни нестам важни шоҳиҷоизаи шумо. сета шоҳиҷоиза миқдори чиптаҳо гарени кам общи количествои чиптаи мо 3999 дона. чияй ин состави ки ман мондагим одамо медонем бардаро то 5-6 количествора мемонанд. метонен айҳози чиптаҳотона харидорӣ кунем бардаро. ҳаматонда омад ҳама каса газ метем. бисёри мардум мегӯянд ки чихе ака мо чипта харидорӣ кунем. осонай рақамои ватсапи мо бардаро ҷамъи 990 кунем 556 320 ин рақами ватсапи кори мо аст.
салом найсен чек монапартен автомати иштирокчӣ бозӣ мо мешем. Бардаром асадқа дари бозии мо шумо сета шои ҷоиза 120 конвертҳои пулӣ. Бардаро сечкачаи пеши бозор тай наве сиданчаи биқаги пеши бозор ваз 2107 32000 пробег дора. Мошин ай автосалон як даст гаштага представит ки даги ҷои хеле састани дар бозор нестай шеринар. Мисол шербачам ҳам метавонам ки брам да 10000 хали мошин бихарам, не ки чӣ дар кор мошини кашоли рехтагира 32000 пробег, нархш 20000 30000 сомона нест шеринар. Ба камиш ай 50-60 сомон арзиш дора ин олаф. Хитон медонед хай бисёри бардаро ай ман мошин бурд кардагиан медонанд чӣ хеле мошинаи зур-зуршон додагим то ҳозира хизмат кардесанд. даже зорашон мекунам мегум ака клиентай намефурӯшиш, нея мега ака хизмат дай мошин. ба ҳамин хотир гапо надорум парто чека. ози бардаро якм очира дрын берун мошинора шумо фақат тамошо кунед, роҳат кунед. бисёри мардум хитон медонед ки дрынҳои мошинора нишон намета ба кадом хотир усуш махфия, не ки дрын берун матор лӯбои ҷоша биёин айма қабул кунед. шураҷон рафтем дрын берунҳои мошинора нишонте. родной бадайда намурдем 07 дидем ки 32000 пробег дора тачкай салон ахай дидем хрошидагӣ надора оли ку даридаги паридаги усубеса ин олафчой ки мошинае ки ман шумо да мемонам ин мардами хеле мичтад мекунанд ҳама дар ҳайронанд ки та айгиҷо меёӣ ин мошинора. и ҳамаш ба хотири дастгирии беҳтарини шумоа. ба ҳамин хотир чека парто диди дар насиба намин 07 шид омади айма бурдиша. Бардарам асадқа ай SBS кадана салом дай чека парто уже тамом автомати иштирокчии бозӣ мо меше миёи намин 07 ра айма мебарӣ. хулас инаи шоҳоҷоизаи главни мо шумо мешавад шеринар ки ба 45 см соҳиби нами сечкачаи биқагӣ мешавад. коробкаш автомат 4 дарш электро обогрев сидени асер полни фул комплектатсия лабавои антиблик. бача ин состави ки ман мондагим ягон зоти одами хеле мошинаи биқа намемонад. ака медонам шербача айма S-класс нест, не ки обури ҳами сечкаи абёни ай S-класс та баландай ё не шербача гапум хатоае. хато бошад дар комментария обязательно бинавис. медонед ки ҳами састани дар бозор 75-80 тай 90000 сомон ба камишай. ба ҳамин хотир чека парто уже автоматии мошинча ай хидат мешавад. деди мебарам дар дари хона шербача мебарам меспорам дига нам хеле вақтат хиш негарди. ҳамин навори мо бисёне 3000 лайк ва 5000 комментария бигира. се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам. рӯзи эфир ай эфир ҷудо мекунем насиб боша ба шоҳидии хитон рӯзи финал ҳамара ҷобаҷо мекунем. се каси шумора ман соҳиби 16 Pro Max мекунам. ба ҳамин хотир стбс наки шербача лайк комментария чизе дори газ бите дига стбс наки. бардаро боз Toyota Vox гарени нархи арзон ва арзанда бардаро солиш 2008 сол сиёҳ бардаро тайёровка ҳуҷҷатҳо ҳама солона ҳуҷҷат дутилама чиши як солаи ров накардагӣ тайёр. нархи дастаста марамат як иде чарх мезанем бардаро бахши шавакаҷон як тараф ин ҷои капоташки кам тарак сутагиде ба хайр. сами главни нарх арзона нарх арзандаи бардаро нархи дастрас ҳамин састаини худтон медонед бардаро 95000 бола ине ки ман арзонтар сиёмка мекунам фақат шумо лайк кора бизанед. нера сиёмка мекунем гуфтем дига болош дар разбор шуд уже. марамат ҳолати салон, марамат ҳолати каталог, ҳарди дарош лифта, безключовой доступ, 4 дар электро, блокировка дар. хулас ду тарафа липсток дошта, коробкаш бош автомат, стоп. хулас
خلاص انا این ماشین ما سیونکا میکنیم گفتیم اوج نقش ما موندم شه در بالا جنگ ندو در جون گفتن سیونکاش نک میخرش آن خاطر لایک ها را بزنین میناتور را قدردانی کنین بیا رقم نقش باشه 89000 سوم باز معامله میشه رقم تا بگاکا 901 60 06 8 کی 80 مرا رقم زیر نوده زن زن خدا برای کم باردارو مرامد اوپل استراجی تون یفتم گرینی نرخی ارزون 40000 پویون اسپت کدی اومدی بعدش سوج 10000 чорска балон як гайқа мошин кам беш деталош кор дора краска талаб я юбка краскаш кине бо беҳтарин мешава бардаро зато омади бардошти хеле нарх танҳо аз канали топ мошинои бизане лайкро ба хотири астраҷи бардаро марамат ҳолати салон хулас мошин поли нарушка краска мега бардаро каму беш кор дора коробка боша механик биёи капо чой кака марама аз як ҳолати матҳошро мебинем бардаро неки нархи арзон 39000 сомон бардаро видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунед марамат абиё мотори як шанжо ҳолат фартук пеш нузада чашкои пеш кафидаги не 39000 сомон боз муомила мешава субяка 39000 сомон боз муомила ша рақамо табугака 889 800 500 марама рақамо зер навдаи зан зан да алоқа бурин бардаро ана мерседес як класс 211 кузов бардаро خلاص نرخی گرینی ارزون 2008 سال باردارو انا کامپلکتاسیای خوب شد سب سفیدک سفیدش گرینی خوشروه اکا تنیروفکا حجتاش چند خواهی؟ یک ساله حجت داشته انا تنیروفکاش بوش دیگه دو گروشتلا باردارو خیلی گلاونی سالونه حجت همه چیزاش هسته باردارو سالن مبل سالن الکتروپاکت کожни салон набарда потолок هم тоза люк هم داشته без ключевой доступ هم داشته 4 дар электроскамейка ҳар ди тараф лифт ди тарафа мултиру коробкаш боша автомат блокировка дар задни шторка монитор калон климат контрол бия капоч акшо мира неки нархиш нархи дастрас ай абиё мотор 7.6 цилиндра бидай бардаро двд марамат ҳолат фартуки пеш хулас мотор коробкаш акамега 100% инҷа як пластмассак дора пластмассак 200 см 250 сом ҳаста мойкада мондагем бахша каҷон як тараф бе нарх боша бардаро 69000 сомон боз муомила меша кадум испет кина оша рақамоша бугака 941 01 01 марамат рақамо зер навда зан зан алоқада фақат лайкора обязательно бизане бардаро боз як BMW E39 M пакет M пакет ай бардаро кожни салон абиё мотор ана абиё мотор чам таго 28 автомати D+ ай бардаро танашша краска талаб нест марамат як чарх мезанем харидоро бошен алоқа да бурем бардаро марамат олати тараф полни мошин бампери пеш қафо полни M пакет ай бардаро бо казирокчоша бинен дарш махкам ай гуфти ака дарои ана 4 дар электропакет салон кожни салон бардаро десен кожни салон коробка автомат D+ монитори заводской бардаро марамат ҳолати ана салон да мултирула коробкаш автомат мотор коробка кузов акамега 100% ба дилипур биёин харидорӣ кунен ана нарх шанс бу тағоҷон я нарх соз бу тағо 48000 сомон боз муомила мешава рақамо тағо тағо 900 41 01 01 марама рақамо зер навода харидоро бошан алоқа да бурен ишам харидоро бошан ишам ҳарша як одамай бардаро як тағой занзане алоқа да бурен бардаро бардаро мерседес хулас 201 кузов бардаро сечкача абиони комплектация классик кузуфи зур қати мошин гарин тозай бардаро акабе ниёя тариф кардан марҳамат як иде чарх мезанем бардаро марҳамат хай тана шиша краска талаб нест чихеле ки дар навод десе марҳамат дискачой капакой заводской 4 балнакш нав мошин бернаш кор надора бардост хай ҳолати кузуфша мебинем харидоро бошен алоқа да бурен марамат атсекои қафош марамат ҳолати қафош нузада неки чашкош на панав дай бардаро ку и парашон нав кандаш намеша ялав дидаш мешава тағораша десен чихе састани хуб дар кузов чашкош бардаро кафидаги варид надошта ба дилипур биёин устодтон қади харидорӣ кунем бардаро марамат як иде чарх дар ин ҳолати салон дарои қафурӯшне марамат салонакиш тоза потолокшам бад нест без ключевой доступ дошта хулас шток прибори колсадор дошта бардаро 1200 см коробка механик 4 ченҷо дошта асиерам дошта сами главне ми асиер дошта ки асиер чизи даркори капо чои кака люк ҳам дошта бардаро
маромат ҳолати фартуки пеши мошин то заводской печатои худиш истодагия бардаро фуки мошино зада пластмассои ҷошда бахшака тарафи чашкои пешам варид надора кузовиш на самом деле зурда бахша коя тараф бесен нарш боша чанд сум тағо я арзонтар бугу тағо ҷон 60,000 сомон боз муомила меша кадуми спед кна ош шава шара камота бугу ака 93 333 93 333 05 55 марава рақамо зер намудаи алоқа даброи бардоро бардоро боз як бечкачаи навбатии нархи дастрас бардор сош 2099 ака 2000 сол бамперои пешамива телфардор хай ҳуҷҷат таъинировка утил дора бардоро марамад як идис чарх мезанем леки нархи дастрас бардоро лайкора бизанем чанд қа лайко зиёд мешавам қастарат замекунем мошинои нархҳои дастрас арзон партоем бардорои да чи намуди мошин маъқул обязательно дар комментария бинависед насиб боша бо ин бозорода бардоро мепартоем марамад отсекои қафош нозада марамад ҳолати тараф бё ик ака дарош маҳкама марамад ҳолати обшивко марамад ҳолати салон потолокш бад нест неки нархи арзон бардора хай ҷош кам кор дошта ду тарафа мултирул коробкаш боша механик майтафони оригинали заводской бё капочавой ки брат марамад як ҳолати матҳоша мебинем хуласана ҳабё мотори 1.616 бардоро ҳолати фартуки пеш нозада чашко варид нест нарш боша бардоро нарш 43000 сомон боз муомила меша ҳабё рақамота бугу ака 907 17 65 34 марава рақамо зер нода занг алоқа даброи бардоро опел астраҷи сидан нархи даста сош 99 ака 1999 сом ҳуҷҷати солна утил дора ака ҳуҷҷати солна утилама чӣ доштай натанаш краска талаб нест бардоро леки нархи арзанда марамад ҳолати тараф як ҳолати багаж намидем ки ҳолатҳои сидано бисёр задагӣ мебиён леки қафош нозада будай бардоро марамад ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем дарои қафоро чунем марамад ҳолати салон потолокш тоза мошини якқадрам берун кор надошта марамад ҳолати обшивкои пеш коробка механик обогрев сидени бё капочои кака бахшака фақат бардоро шумо ами лайкҳоро бизанед бе лайк тамошо накунед илтимос чанд қам лайкҳо зиёд меша лайкҳое ки шумо мегӯед мақсад мо ягон сум фоида просто видео паҷосе топ да мехеза ҳамиш хубай бо бардори моам ҳанасоиби як мошин мешавам марамад ҳолати фартуки пеш чашко варид нест мотор масла намехӯрад дуд намекунакам фукуш қати қафош нозада нарш боша 48000 сомон камакак боз муомила меша рақамота бугу ака 909 99 79 34 марама рақамо зер намуда алоқа даброи мад бардоро боз як сечкачаи зури зуртон ёфтум кожни салон объём мотор ди автомат нархшам нархи дастрасай бардоро марамад комплектация элеганс марамад як иди чарх мезани бардоро танашша краска талме дискачои 211 кузов бардоро марамад як иди чарх мезани марамад ҳолати қафош лекин нархш дар комплектацияш меарза бардоро юина мешава ака бё букшош ака марамад ҳолати отсекои қафош нозада шашкош неки на панал будай бардоро тағурашам гарени зу бошан хайдоро алоқа даброи бардоро дарои қафо мебел салон кожни салон электропакет баромад кожни салонаи бардоро курис контрол штоки колсадор доштай бардоро коробкаш боша автомат обогрев зидени ба коё қачавак асер ҳама чӣ доштай бардоро комплектатсияи хуби хуб да марамад объём мотор ду бардоро ҳолати фартуки пеш нозада стойкои пеш ҷошда чашкои пеш варид нест нарх боша бардоро 75000 сомон боз муомила мешава ҳуҷҷати солна утилизатсия дора як сола ҳуҷҷат утил дошта мошиниш тайёра 75000 сомон боз муомила меша рақамота бугу ака 108
3 та 0 710 марама рақаму зери намудаи занзаи алоқада бурем. Бардаро боз Toyota Vox гарени нархи арзон ва арзанда бардаро соли 2008 сол сиёҳ бардаро. Таировка ҳуҷҷатҳо ҳама солона ҳуҷҷат дутилама чиши яксолаи ров накардаги тайёр. Нархи дастасе марамад як иде чарх мезанем бардаро бахши шавакаҷон як тараф ҷай капоташки кам тарак сухтагиде бахайра. Самый главный нарх арзонаи нарх арзандаи бардаро. Нархи дастрас. Ҳамин састаини худтон медони бардаро 95 000 бола ине ки ман арзонтар сиёмка мекунем фақат шумо лайкора бизанед. Нера сиёмка мекунем гуфтем дига болошда разбор шуд уже. Марамат ҳолати салон, марамат ҳолати потолок, ҳарди дарош лифта, безключовой доступ, 4 дар электро, блокировка дар, хулас ду тарафа липсток дошта, коробкаш бош автомат, стоп, хулас ана ин мошина мо сиёмка мекунем гуфтем, уже наша ман мондум уже дар боло ҷанг наду дар ҷон гуфтан сиёмкаш нак мехараш. Ан хотир лайкора бизанем, минатора қадрдорӣ кунен. Биё рақам нақш боша 89 000 сомон боз муомила меша рақамота бугака 901 60 06 87 марава рақамо зери нода занзаи алқада бурем. Hyundai Sonata бардаро нархи дастрас соли 2011 бардаро фул комплектация панорама бардаро марамад як чарх мезанем бардаро марамад ҳолати тараф танаша краска талаб нест бардаро безключовой доступ марамад ҳолати тараф ҳолиам разбори ҳамон мошин рафтестай. Ана мошина бардаро гарини қимат гуфтеста буд уговоритш кардем. Рости камтар оз дар болаш маълум уговоритш кардеста будем. Дидан ки арзон ки гуфтеста ман баланд вақте ки ман сиёмка мекунам чӣ мегам мисол баланд мегум. Уже дар болошон не сиёмкаш нагуфтан яъни мака оз тагмура яъни макадан хичон баин дромада савдо кардестам барои ҳамин бардаро. Дар қафо электропакет абагрев сидени салон кожни салон панорама барои ҳамин уже стараться дорем ки мошина ами пеш даичка набоша сиёмка кунем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мотиру коробкаш боша автомат абагрев сидени старстоп ҳам дошта барда монитор калон биё ка чиша куй кака капо чой кака марама марамат объем ато ду чо ҷидия марамат ҳолати фортикупеш марамат ҳолати фортикупеш хулас наш боша бардаро ака 89 000 шумо нем 89 000 сомон ака мега охири нарх хай биёем бо пеш гап занем бардаро бахшака биё рақамота бугу ака 934 87 57 00 марама рақамо зери намудаи занзаи алоқада бурем.